Авзалшоҳ Норов 24 сола аст. ӯ дар бозорчаи наздик ба осоишгоҳи Хоҷа Оби Гарм гиёҳҳои табобатӣ мефурӯшад. аз ин ҳисоб моҳона то 1500 сомонӣ меёбад. фурӯши гиёҳҳои табобатӣ манбаи рӯзгузаронии ӯ аст. мо аз соли 1998-2000 гӯем ба ҳамин фурӯши гиёҳҳо машғулем. пешаи Авзалшоҳ мушкилиҳои зиёд дорад. қаҳрамони мо дар охири тобистон ва аввали тирамоҳ аз кӯҳу пуштаҳои Хоҷа Оби Гарм гиёҳҳоро ҷамъ карда ба хона меорад. баъдан якҷо бо аҳли оила гиёҳҳоро коркард мекунанд ва ба бозор мебароранд. Авзалшоҳ дар бораи ҳар гиёҳи мефурӯхтааш маълумоти хуб дорад. анакнун анмин гиёҳе ки дар дасти ман аст, ин кокутӣ мегӯянд, ба забони русӣ душица мегӯянд. ин кокутӣ барои хунукӣ воспалени мақсад шуш, баъд барои роҳи нафас, барои касалиҳои бронхиту астма беҳад фоидааш хуб аст. инро чой карда 3 маҳал баъди хӯрок 200-250 граммӣ истеъмол мекунам. хеле мешавад 1000-1200 сум ё ки 1500 ҳама ҳар хеле. Маҳмадшариф Авазов аз ноҳияи Мастчои Кӯҳӣ барои истироҳат ба осоишгоҳи Хоҷа Оби Гарм омадааст. ӯ барои табобати бисёри бемориҳо истифодаи гиёҳҳои табииро хуб арзёбӣ мекунад. баъд ман соли 2007 тобистон омадагӣ будам бо оилам. инҷо бисёр як табиати манзараи зебо дорад ки ҳамин гиёҳҳои шифобахш дар инҷо бисёр рӯйдагиянд. баъд аз табобат баромадан аз ҳисоби ҳамин чойи ҳамин гиёҳҳо бо гиёҳҳо тайёр кардагӣ ҳамин чойҳо ҳамино истифода мебарем. албатта бояд қайд кардам дар коре ки ҳамин ба ҷое ки ҳамин доруҳои мисол гирем ҳамин химиявӣ бисёр вай хӯрдана, албатта ҳамино бисёртар истеъмол кунанд мардум, ҳамин шифо бисёртар медиҳад. бозори фурӯши гиёҳҳои табобатӣ дар фасли зимистон чандон гарм нест. Авзалшоҳ Норов аз сокинон даъват дорад барои табобати худ бештар аз гиёҳҳои табиӣ истифода баранд, чун ба бовари ӯ гиёҳҳо аз доруҳои кимиёӣ фоидаи бештар доранд. бештар ҳамин доруҳои дорухона бештар фоидааш ҳастанд. мисоли гап бо бисёраш мақсад химикат ҳам ҳастанд. аз чизе ки дар замин мерӯяд, ин фоидааш бо бештару хубтар аст.